гап занед бача. Устод, вақте ман бизнес надорам. Лекин барои мастер-классҳои шумо одамон бе бизнес он фоида мекунанд? Оянда ба бизнес кардани ҳастӣ? Бале, мақсади асосӣ. Ту ба павизло нисбати дигаро хатое карда меомӯзад, ту омӯхта баъд мекунӣ. Хатое ҳамин пуле ки ҳамин дарс метиҳанд ку ин мизере нисбати хатое ки ино мекунад. 10,000 20,000 ба бор мехарад, чи мехарад, як галап ҳамун 10,000 нест. Пул метиҳад. Пури хеле. Кадомат бизнес ба ягон бор пул бой додагаи, хато карда, ашиб карда пул бой додӣ. Мана дастотуно бардоред. Пашти одаме нест ки бизнес пул бой надод. Ман миллион бой додагӣ. Барои наставника интихоб кардан. Аввал рафта хун бачам. Рафта ҳамин мини мастер-класса хун, ҳамон ҷиба мумкин ки ту ба калад ба идеяҳои пурра пайдо мешавад. Баъд аз ҳамин дарсҳои гирифтан ту имкониятҳои нав ва дидан метоӣ. Ту мебинӣ кадом бизнеса кунам выгодна, кадомаша накунам. Не, наставника чӣ хел акҷо гӯвем ё шумо шогирд мегиред, намегиред? Ман акун уже индивидуалне обучение шогирд намегирам, чунки ки одам бисёр ман успеҳ намекунам. Ҳозир хотират бай ман гуфтам ку а паси пул давидан дар кор не. Ман ба одаме аз ки ҳозир 100,000 200,000 доллар тайёр аст ки ман индивидуалне гирифта хунам. Ман мегум не. Чунки успеҳ намекунам. Зиндагиам кардан дар кор. Фарзандом ба вақт сарф кардан дар кор. Уже ваё калон шуд. Приоритет барои ман уже фарзандом. Ман ваё бояд вақт ҷудо кунам. Ман ваё бояд падарӣ кунам. Ин беҳад зарур. Ман ваё бояд вақт ҷудо ка вақт тарбия кардан дар кор. Илм додан дар кор. Барои ҳамин қадар ин беҳад зарур аст. Ҳозир. Барои ҳамон шумо ин мини мастер-класс баравед, як бор дубор ман бинам ва ман ягон интихоб кунам ягон чӣ, баъд як соата консултатсия мебиҳед. Ман направление метиҳам, чӣ кор кардан мегӯям. Майла? Салому алайкум устод. Ман марҳамат. Бизнес надорам, ронанда ҳастам, таксист ҳастам устод. Ваҳ, ту чӣ хеле мана 5 соат тоқат карда гӯш кардӣ? Видеои шуморо ин дарсое ки ман мегӯям барои бизнесмен оха. Видеои шуморо бисёр тамошо мекунам устод. Мехостум саволтум шуморо устод ки мақсад имрӯз зиёди аҳоли мо ба ҳамин кор машғул аст. Таксия. маҳз ҳамин саволро мехостум шумо да бутам ки мақсад шумо бо ин қадар дониши имрӯзатон, бо ин багаж знания, агар имрӯз мисол дар ҷои ман мешидед, ак 3-4 қадами аввалин мекардед, амонро мегуфтед устод. Мегӯм шумо ба якум коре ки мекардам, камакак пул ҷамъ мекардаму якта дута сета мошин мехаридам, такси медодам. Таксопарк месохтам. Чунки ин пули ҳаррӯза кеша, ту якумин коре ки кунӣ бизнес мишлени соз. Пулата ҷамъ куну, дута сета ҳамин дарсҳои мана гӯш кун, давом доданги укор, давом доданги, гӯш карданги. Майни сарат пухта мешавад. Раз ҳамон корро уже кардани, ҳамон кор ба худованд ризқата дода, ҳамон кор ба дута сета 5 мошин гирифта кун. Аз дута сета 5 мошин карда зиёд карда рафтанги. Автоматизация программаги, программа ё программистое ки ту ба ҳамин ранги Яндекс программае ку ҳамон хел сохтатия. Тамом. Як корат пеш ба рафтан мегирад баъд. Ба коре кун ки ҳаме вай мошин харида наметои, мошин харида додан қина. Ту коре кун ки одамои мошинаш хатиёбии худат ба программат ба куш кунӣ. Одамои мошини худаш кардан Яндекс ку платформа. Он муддат ба ту ограничение надорӣ. Рафтан мегирӣ. Мисол дигаро мошин харидатия, ту бояд система созӣ. Система сохтама просто ақлу илмат мерасад. Камтар хунӣ, якдам ба корат пеш мебарад. Ҳамин сар кор. Ҳамин соҳаи қабл. Ин соҳа ҳама вақт пул медод, бо пул метиҳад укор. Не ки як чиза мегӯм. Як умр таксист намон. Ягон таксиста миллионер ман надидам то ҳозира. Ҳамин пули таксистӣ бебаракат. ҳис кардӣ ё не? ҳамин акои ман як 10-12 сол таксист будам, даже зиёдтар як 15 сол. ҳар боре ки мегуфтам ако накунед, бед ин кора ки мегуфтам ман дигар кор наметавонам. баъд ҳар боре ҳама гандагиш чӣ буд медонӣ? Ман аз Россия меомадам, як мошин харида медодам, ҳамон мошин ман хад таксист мекардам. 2 сол пас бо мана мегуфтам як мошин харидатия. Мегуфтам пулотон кане, кор мекане, пулотон кане. Мегуфтам пуле ки ман кор мекунам, мехӯрам, зиндагӣ ма мерад, ҳамин зиндагия диданам бас ман ба. Бо ҳамон мошина восстановӣ кардан наметавистам. ҳар сол ҳамин хел буд. Сари 2 сол 3 сол ман як мошин харида медодам. Барои ман ягон бор умрам ба таксиста миллионера надидам. Не ки соҳиби таксопарка медонам. Якта рафиқа ман вай ба Хитой ба 22,000 мошин дорад. 22,000. ҳар як мошине метиҳад вай ба ҳамон таксистоба ҳар сари сутка 200 юанаш метиҳад. 600 юан ҳамон вақт $100 буд.
3 сутка ба $100, 3 сутка ҳаме расходи мошин аз ҳисоби ҳамон шофёр буд. устод командаро хонондан гуфтед. Саволам ҳамин ки маоши команда чанд фоизи даромада ташкил кунад? Маоши команда хуб, ҳамин даромади команда компания ку доходи команда компания именно фонд оплата труда ҳаракат кардан дар кор ки то 24% бурод, аввай зиёд набурод. Фонд оплата труда соотношение прибыль то 24%, именно фонд оплата труда. Бо 6% дига барои премия, барои корҳои зарури ҳаво дошта истед ки баъзан премия додан дар кор, баъзе хешаш мегузаранд, ёрдам кардан дар кор, ҳамагӣ то 30% ҳақ доред. Аввай зиёд накунед. Аввай зиёд кунед дига, значит командае ки гирифтагиед ҳаво профессионал не, достаточно пул наовардананд ки худошро таъмин кунад. Оклад ҳаст, фоиз процент ҳаст, KPI ҳаст. Общий ташкил кунад 30% гӯям меша, хонондан команда ҳамаша 30% ҷудо кунам. То 30%, бале. Меша да? Бале. Раҳмат устод. Марҳамат, гап замач. Микрофон тед бабач. Салому алайкум устод. Ман як савол доштам. Ман маркази забономӯзӣ дорам устод. Ду маркази забономӯзӣ дорам. Ами ҳар моҳа моҳонашон меспоранд шогирдо. Дарсо созан, шогирдо ёд мегиранд. 1 минут. Вай камера. Маркази забономӯзӣ дорам. Ҳар моҳа шогирдо моҳонашон меспоранд. Мисол даромад ҳаст. аз сабабе ки ҳар моҳа ёд мегиранд, мардум розиянд, забонои хориҷи англисӣ, русӣ дарс метем, но бисёри мардум аз сабаби чӣ бошанд номаълум шароит доранд, но ёд мегиранд, розиянд, но баҳс мекунанд. ҳамеша нафаҳмидестем чӣ хел кунем. Мисол амира мо курс кунем 3 моҳа предоплата кунем или чӣ совет метем шумо устод? То есть як моҳ 2 моҳ мехонам бас мекунам. Бисёри мардумаш бале, ами як моҳ 2 моҳ результат доранд, ҳама розиянд 100%. Камбудия ҳисоби мо нест, но намедонам барои чӣ. Чӣ мегӯн вақте ки шумо анализ бурде худошон чӣ мегӯн? Камбудияш мисол шароит надорем ё ки як хелош аз зуршон меа шогирдора мисол ягон чиза изучат кардан хинай ку мумкин як хелош бо сабабои номаълум. Фаҳмидам. На самом деле ин проблема ин ба нест. На самом деле проблема он ба ки шумо методикатон слабе. Шумо борои методика кор кунеду нишон тед ки мисол якум уровень, дуюм уровень, сеюм уровень, чорум уровень и так далее. Шумо нишон тед одам ба ки мисол 3 уровень, 4 уровень гузаридаga дар ҳақиқат профессионал меша ё ки мефаҳмед забона осунту меша. Чемуне ки хундану навистана ёд гирифтам, мисол англисияйме, нависияйме, уже якобы ҳаме чиза медонам. Вай не, вай агар ки общение набоша гум мекунад. Общение набоша хотираш меброд все равно. Барои методика. Самый главный секрет образования – это методика.